Салом алейкум бародарҷонои ма, салом алейкум апаву хоҳару акаву дудару падару модару. хоҳиш мекунам касоне ки аз савхози ангурбоғи ҳамин ноҳияи ҳамадонием ба диққат гӯш кунем. ноҳияи ҳамадонӣ, савхози ангурбоғ. Чи видео фақат барои мардуми савхози ангурбоғ аст. Ина ҷои кор срочна як нафар коргар дар кораи ошхонаанда. Ноз ман нишонтон метавонам полни ошхонара, абзорша тамошо кунем видеора. Ман ҳамаша маълумоттон мефаҳмонам, кадомит кор кардани рақамома мемонам. Занг бизанем, биён ина корро сар кунем иншоалло. Тест тайёрай карочи. Боз ина ҳамаша маълумоттон метавонам тамошо кунем. Я бургаин ассалому алейкум. ина бародаро ошхонаи мо ин ҳамиҷада қарор дорад. хай кадоме аз савхози ангурбоғ медона. ана ӯ болотарда ӯ тарафда мактаб мешавад, болотаракда ана иҷада хайру пару адел монай, адели ҳами ҷамоат. ина бародаро ошхонаи мо ин ҳамиҷа қарор дорад. ина иҷа менюшам задагием. карочи бародаро ина даран медурем, даран дар мебинем. иҷара нав ремон кем, фақат уборкаш мондагиай. иншааллоҳу раҳмон ина иҷада музика мемонем паст, как музика миёяд иншоалло. ана хулоса ки инҷа ремонти конкретни рафтагиай, бигем расходи калон шидагиай. ина иҷа устоло 4 та устол устулаи 16 нафар мешина карочи. ина бародаро кадоме ки бо коргар боша иншоалло ки омада ҳами пеш мебина. ина ина карочи ошхонаи мо. ана кадомит кор кардани мардуми савхози ангурбоғ. ина бинед кадомит кор кардани бошен. агар боз ма кухнира мерам нишон метам. полни қоидави ремон кардагиай, фақат ҳами қаш мондагиай ки бигирем чӣ кунем. хулас ки як бор каш мекунем, тамоме. иншоалло ки дига ҳамаи чиш тайёра кай. заҳмати калон кашидагием иҷада уже чанд мошид. баъдира бугум ки пешаи иди рамазон иҷа кор мекард. ба як моҳе ки рамазон буд маҳкамеш кем рости гап иҷа очам кор мекард. хати оилам кор мекард. хай рости оилам ки студентаи очам мазаш неста бигем дига наметавона қояи корӣ надора, хай калонай. ана барои ҳамин мегӯм бародаро ягон коргар бигирем, худо розӣ боша. агар ана ягон коргар биёвем бигирем, кор кунам мақсад. ина бародаро устолоран як тоза мекунем. ана иншоалло ки ози бо абзори дарана мемононам. ина кухнирани ози ай пеш нишон метавам. фақат уборкаш мондагиай. тамом ҳами уборкаша кунем. ҳамаш қоидагиай бародаро. ина иҷа музикара мемонем, подставка задагиай, калонка харидагием, калон да хона яка. ӯра мезанем, пас такак музикара мемонем, музика хондан мегирад. ина бародаро хоб оз мерем абзори дарини кухнира нишонтон метиҳам. ина иҷа навест гирифтагиаш сояаш салқин. ина бародаро хай кадомит ки ҳами савхози ангурбоғен медонем. ина бародаро боз ина бародаро ина иҷа кухнияй бародаро. фақат барои ремонт кардан мондагиай. ина бародаро хулас ки иҷа қоидавӣ кардагиай. ина иҷада асоси касса иҷада мия бародаро, пеши байрақда кассамон миёяд. ана и аппаратура вақте уборка мекунем. ана иҷа микроволновка ҳастай, тостер ҳастай, плитаи экрани сенсорӣ ҳастай, газ, плитаи газви ҳастай. хай дигарош ҳамаш чизои ҳами даранан карочи. и тагда хай масъулоту дига чизо мондагиай диметажи иҷада пул карда. таги тагишда равған дига чизо мондагиай.
این ایدارن اینجا میتواینا اینجا کухняی форточкае ки кадават мекунӣ اینجا. خب فقط бо мегум уборкаш монда кадоме ки коргарай ина як ойлики аниқ муайян мекунем иншоалло биям суҳбатчем ягон ойлики соз чикунем бия кора сар кунам зираш да як нафарку бигирем. пеши рамазон кор мекардем рости гап соз буд 4-5 нафар будем рости успед намекунем соз буд баъд ахир да аз сабаби ки наи чизора надоштем кантар савдомон чӣ шид хай медонем ки ами тостерай ки кантар ина бародаро инаи бигем дубайскияй ина кадимид ки бои чизора мефаҳмем микроволновка пачка дубайский инаиш германск астағфирулло туркияй турецкияй инаи чимон анаиш боша германскияй бародаро ина кадомид ки агар бишносем ина сенсрияй и германскияй. хуб бародаро ман ин чизора барои чӣ гуфтам ки касоне ки кор карданиянд бидонанд ягон қа маълумот дошта бошанд дар ин бора. хуб ина бародаро кадомид ки апа ва хоҳаро кадомид ки кор карданиен марҳамат ина биен ай пеш ина номерома мондагиём ай пеш биен бибинен ҳамсӯҳбат шем иншоалло кадомида ки маъқул боша иншоалло ма бовар дорам ки кадоми кор куна дига намепураш ки кора бас куна иншоалло корашо қаққинам нестай инами усталда 24 соат пеши касада мешини клиент мияд ҷавобиш метӣ хеле ҷа талабои мактаба меояд маълимавам мияд баъзан вақт таксиҳо меояд хай бигем ки клиент иншоаллоҳу раҳмон ҳастай мақсад кадоми кор кардане бия инак чӣ кунам уборкаша бикунем ма худам бо ёрдамаш мекунем тезтар уборкаша кунем ами як рӯза дар бикушоем ами ошхонара беҳтарин мешавад. хоб ина бародаро ҳамаи чӣ шастай фақат уборкаш мондая кора сар кардам. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошен. ина мардуми савхози ангурбоғ кадомид кор карданиен ина ҷои кор як нафар фақат озираш да ба дар корши бо як нафарга мегирем. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошем.